аҷоиб Audi A7 бародаро комплектатсияи фул дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунем. Аз нархи навош, аз тамоми функсияе ки дар ин мошин насб шудагӣ аст шумо бохабар мешавед ва ҳатман фикрётонро бинависонед ки мошин дар ҳамин нарх меарзад ё ин ки не. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. салому алайкум бародарҷоно ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷоно мо барои шумо раҳо вардем. Дар моҳи шарифи рамазон мо дар шумо 1 моҳ скидка тахфиф яъне эълон мекунем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писарӣ аз маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намуду аста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. номеро дар поёни видео. 1 моҳи рамазон ба шумо тахфиф эълон мекунем. Audi A7 бародаро солаш 2012. Объеми мотораш 3. Хоб бензин. Хоб як чанд бародаро Audi пурсидаги буданд. Марамад намин барои шумо. Хоб касои да маъқул мешаванд. Номеро кара мемонам занг мезанед бо барои шуморо бештар маълумот метаванд. Хоб чор табаллон салон шаҳр мегирам. Салон шон як тамошо кунем. Уҷа тангировкаш то 9 август. Хоб абадреф лифт, автопилот, мултирул. Пробег 231,000. Хоб автомат, старт-стопай, бо компютер, климат контрол. Хоб старт-стоп 6 дараҷа аст. обогрев пеш қафо ҳама наврот шикор мекунад. марвад як қафоан мебинем, як қафоан тамошош кунем. Bu arkadaşlar dedin mi? خب چند سوفتی اکن اصلا 200,000 سومونو. номеро телефона бигӯ акамоне 900 988 777 900 касои да махкум мешавад номеро кара мемонам занг мезанед бо барои шуморо бештар маълумот бо муомилаи хумани дорам.